ҳама гуна фарқгузорӣ, истиснокунӣ, маҳдудсозӣ ва афзалиятдиҳӣ ба аломатҳои нажод, ранги пӯст, пайдоиш, ҷинс, забон, дин ва эътиқод, мансубияти миллӣ ва ё этникӣ, маъюбият, вазъи саломатӣ, синну сол, шаҳрвандӣ, ақида ва вазъи молумулкӣ табъиз дониста мешавад. дар сурати вуҷуд доштани табъиз имкониятҳо баробар буда наметавонад. Бинобар ин дар Тоҷикистон барои амалигардонии ҳуқуқ ва имкониятҳои баробар ба ҳама шахсон қонун дар бораи баробарӣ ва барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табъиз қабул гардид, ки низоми ҳуқуқи пешгирӣ ва ҳифзи самаранок аз ҳама гуна шаклҳои табъизро муқаррар менамояд. ҳар шахсе ки худро ҷабрдидаи табъиз мешуморад, ҳуқуқ дорад ба суд бо чунин талабот муроҷиат намояд: муқаррар намудани ҳолати вайронкунӣ, манъ кардани амалҳое ки ҳуқуқи шахсро ба муносибати баробар вайрон мекунанд ё метавонад вайрон кунанд, ҷуброни зарари моддӣ ва маънавӣ, беэътибор донистани санаде ки ҳолати табъизро ба миён овардааст. ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон мақоми ваколатдори давлатӣ оид ба таъмини баробарӣ ва маъни ҳама гуна шаклҳои табъиз ба ҳисоб меравад. дар ин ниҳод шуъбаи ҳифзи давлатии ҳуқуқ ба баробарӣ ва озодӣ аз табъиз таъсис шудааст, ки ариза ва шикоятҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ё гурӯҳи шахсонро оид ба ҳолатҳои табъиз баррасӣ менамояд. ҳолатҳои табъизро дар сурати мавҷуд будани ариза ё шикоят ва бо ташаббуси худ меомӯзад ва тавсияҳои дахлдор пешниҳод менамояд. оид ба оштикунонии тарафҳо миёни қурбонии эҳтимолии табъиз ва шахси эҳтимолан кирдори табъизро содир карда чораҳо меандешад.